Игорь Шувалов, муавини нахуст-вазири Русия, дар вохӯраш бо раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки қарор аст ҳафтаҳои наздик Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, аз Тоҷикистон боздид кунад. Вай ҳамзамон сафари Владимир Путинро дар ҳалли якчанд масъалаҳои ду кишвар муҳим арзёбӣ кард. Только что я доложил президенту Республики Таджикистан, какие есть договоренности на правительственном уровне. Ҳоло ман ба президенти Тоҷикистон дар мавриди созишҳо пас аз ҷаласаи имрӯза ба даст омада гузориш додам. Мо акнун ҳамарӯза дар иртибот бо нахуст-вазири Тоҷикистон иҷроиши ин созишҳоро зери назорат мегирем, то ки то сафари президент ягон масъалаи баҳснок боқӣ намонад. То ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ҳамин тавр шавад. До визита президента спорных вопросов не осталось. Постараемся сделать так. Игорь Шувалов дар мулоқоташ бо Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ аз ҷумла дар ояндаи наздик омода сохтан ва ба имзо расониндани бастаи нави созишномаҳо, ки ҳимояти муҳоҷиронро мадди назар дорад, баррасӣ кард. Вай гуфт, теъдоди муҳоҷирони мамнуъулвуруди тоҷик ба Русия ба 128 000 нафар мерасад ва онҳо ҳоло ин гузинаро баррасӣ карданд, ки парвандаи қисмати аз ин муҳоҷирон бозбинӣ шавад. ӯ масъалаи муҳоҷиратро хеле ҳассос ва душвор номид. Решили посмотреть все-таки как. мо ҳоло кӯшиш дорем аз миёни ин муҳоҷирон нафароне ки ҳуқуқвайронкунии ҷиддӣ доранд ва онҳое ки бо кадом сабабе сари вақт марзи Русияро тарк карда натавонистанд ҷудо кунем. Вазорати корҳои дохила дар давоми 10 рӯз дар ин робита ба ҳукумат гузориш медиҳад. Агар имкон шавад, мо барои ин нафарон шояд ягон механизми соддатарро пешбинӣ мекунем, аммо ин масъалаи хеле душвор аст. Более простой механизм. Тем не менее, говорю, что мы этот вопрос совместно отработаем, он достаточно сложный. ноиби нахуст-вазири Русия дар идома хабар дод, ки рӯзҳои наздик парвози ҳавопаймоҳои ширкати Сомонери Тоҷикистон ба Красноярск, Краснодар, Уфа ва Оренбург аз сар гирифта хоҳад шуд. парвози ҳавопаймоҳои Сомонер моҳи декабри соли гузашта дар пайи моҷарои ҳавоӣ миёни Тоҷикистону Русия қатъ шуда буд. Сомонер таи тақрибан 2 моҳи ахир ҳақ дошт танҳо ба шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург парвоз анҷом диҳад. Авиационные перевозчики, излишняя конкуренция, такая, которая приводит к банкротству. рақобати изофие ки боиси касод шудани ширкатҳо шавад, ҳам барои ширкатҳои Тоҷикистон ва ҳам Русия зиён дорад. фикр мекунам аз ду ҷониб як ширкатӣ ба ин бозор дар мавсими муҳоҷирати шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия, яъне фасли баҳор ворид хоҳанд шуд. Начинают граждане Таджикистана активно перемещаться в Российскую Федерацию, то есть весной текущего года. қаблан мақомоти вазорати нақлиёти Русия гуфтанд, ки ҷониби Тоҷикистон ба парвози ҳавопаймоҳои ширкати русии Ямал аз фурудгоҳи Жуковскии вилояти Москав ба Душанбеву Хуҷанд ризоят додааст. ба қавли мақомоти Русия, ин парвозҳо аз тобистони имсол шурӯъ хоҳанд шуд.